ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар ноҳияи Ёвон қарор дорем, кӯчаи Мирзо Турсунзода. Аз ин тараф вокзали ноҳияи Ёвон ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи ҳукумат. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 6 ошонаш ҷойгир аст. Мана ҳамин подъезд мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 6 ошона иборат аст. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед? даромадгоҳ, коридор, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. хона дӯстони азиз бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. қолинҳо меистанд. кондитсионер, хона дута кондитсионер дорад. боз як қолини навам ҳаст, инам меистад дӯстони азиз. ин меҳмонхона мебошад ва дар ин ҷо боз балконам ҳаст. чӣ хеле ки мебинед хона таъмири хуб дорад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. ва ин ошхона дӯстони азиз, кухни гарнитурам меистад. дар ошхонаам низ балкон ҳаст. хона дар маркази ноҳияи Ёвон ҷойгир аст дӯстони азиз, рӯ ба рӯи прокуратура. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. ман ҳамин хеле камтар болотар мерем, аллакай вокзали ноҳияи Ёвон мешавад. дар наздикии хона мактаб, масҷид, садик, бозорча ва дигар чизҳои даркорӣ қарор доранд. дар ин ҷо ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст, термиксам ҳаст. ва ин ҳаммом. чӣ хеле ки мебинед фишори об баланд аст. хона бо барқ об таъмин мебошад. ҳуҷҷатҳояшам 100% техпаспорт ҳаст. нархаш бошад 450 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0107 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида маслиҳат кунед дӯстони азиз. марҳамат, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.